Салом алейкум, бародар. Чхелен, сузен, саломатио, ҳама каса тенҷен. Ана имрӯз навори навбати мо дар бораи қаламчои неш зада меравам. Мақсад барои фурӯш анами қаламчое ки тайёрай барои шинонда неш задагиай. Ана минора мақсад камтар информация метем. Ана қаламчое ки шумо дидесен, ҳамаша неш задагиай, ним сантиметри қариб неш задагиай. Мақсад уже тайёрай барои шинонда. Даже мани майда чудай хеле дидесен, ранги ручкаи чай, запаси ручкаи. Уже неш задагиай, тайёр шудагиай, иноям шинонданда. Мақсад барои хадмо ана минора мешинонем. А так барои клиенто камтар калон-калоноша, нормалниоша рӯй мекунем. Ана ино уже тайёрай, мақсад шинонда мешава. Мақсад агар ки вақт надорен, мақсад наметонен ами худто неш кардан, мақсад мо тайёра, қаламчои тайёра рӯй мекунем. Неш задагиай тайёра. Ура мебарем, мешинонем, тамомай, дига ягон кор нестай. Ба ғайр аз ин, бо қаламчои хеле простойшам ҳастай, худто мебарем, мешинонем, мо ёд метем тарзи чӣ хеле неш мекунад, чӣ хеле ягумса мечинад, чӣ хеле ҳама чизоша дороша, ҳамаша мақсад ёдиш метем. Конкретно харидоро бошад, тоқа ба WhatsApp алоқа бироен, мақсад рӯзона вақт надорем ки телефонда ҷавоб битем. Барои WhatsApp номеро мо ҳастай, мақсад WhatsApp алоқа бироен, бинависен чанд дона дар корай, куҷодай, любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Анами қаламчои несадагиёра. Иношам тайёрай несадагиай, сафед-сафедок, ҳама задагиай. Бо чӣ бигем? Бо тарзи шинондаша видео кардагием ютубда мемонам. Хай саломат бошен, сарбаланд бошен, лайка биҷикен, касе ки меҳмона я подписация кунен ва я лайки бесума биҷикен. Саломат бошен.